صبح است و هوا و نفس دلکش و لبریز. من هستم و یک سینه پر از مهر دلاویز. زیباست ببین دیدن از این پنجره صبح، زیباست هوای تو در این صبح دلانگیز. به صلح سرزمین تاجیکان شکرانه باید کرد، زی بیداری از این خوابگران شکرانه باید کرد. پی وحدت بکوشید آن که مهر تاجیکستان داشت، زی فرزندان عاقل زمان شکرانه باید کرد. امیدوارم که در این صبح زیبا با طبع خوش از خواب خود برخستید و به تماشای برنامه ما شروع نمودید. ما نیز امروز تصمیم گرفتیم که برنامه را در این هوای تازه، در این زیبایی طبیعت به نوار بگیریم تا که شما نیز این زیبایی طبیعت را حس کنید. بله بینندگان گرامی، برنامه نوبتی صبحگاهی صفای سحر را از باغ تلویزیون بهارستان که امروز بسیار هم زیبا گشته است با شکوفتن گلها و سرسبز و خرم شده است منظور شما میگردانیم. امیدوارم که در این صبح زیبا شما طبع خوش و باریده دارید. اگر چنین است بیایید برنامه امروزه را آغاز میکنیم. برای اون که روزی ما خوب و با موفقیت
анҷом ёбад, мо бояд аз субҳи он рӯз таби хуш дошта бошем ва нерӯи кофие барои анҷом додани корҳои худ ва барои рӯзи пешомада дошта бошем. Ва маҳз ана ҳамин нерӯ ва қувваи заруриро ба мо субҳона медиҳад, яъне хӯроки субҳ медиҳад. Ва тамошобинони азиз, барномаи субҳгоҳи Сафои саҳар ба шумо ин имкониятро медиҳад, яъне дар барнома мо як бахше дорем бо номи субҳона ки бо тамошои ин бахш шумо метавонед омода намудани субҳонаҳои гуногунро ёд бигиред. бале бинандагони гиромӣ, мо фикр мекунем ки бештари бонувон таваҷҷӯҳ доранд ба ин саҳифаи барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар ва қариб ки ҳар субҳ мунтазир мешаванд ин саҳифаи барномаи моро. аз ин хотир биёед боз ҳам якҷоя ин саҳифаи барномаро тамошо мекунем ва баъдан мо мегузарем ба дигар бахшҳои барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар. марҳамат. субҳи якояки шумо ба хайру шодӣ бошад, бинандагони азизи телевизиони Баҳористон. бахши навбатии субҳона аз манзури шумо дар идомаи барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар. ба ин лаҳза мо тасмим гирифтем то баҳратон тарзи омода кардани чунин шириниро нишон диҳем. барои омода кардан сараввал як то тухмро даруни зарф шикаста ба он каме орд, какао, маводи ковокунанда, намак ва шакарро андохта маҳсулотҳоро лат мезанем. бубинед, пас аз латзанӣ чунин хамир омода мегардад. рӯи тоба равған молида хамирро дарунаш мерезем. барои пурра сурх шудани ширинӣ пас аз чанд муддате тарафи дигари хамирро мегардонем. ширинии пухташударо рӯи зарф гирифта ба як тарафи он творогро мемолем. шумо метавонед творогро бо дилхоҳ маҳлул иваз намоед. барои боз ҳам болаззат гардидани ширинӣ мо рӯи творог олуча мегузорем. қисмати канории шириниро қат карда барои пурра намудани ороиш бо истифодаи шоколад рӯи он чунин хатҳоро мекашем. бинандагони азиз, шумо низ метавонед аз ин дастурамал истифода бурда чунин навъи шириниро барои субҳона баҳри оилаи хеш омода кунед. аз хиратманде пурсидан барои тарбияи фарзанд чӣ бояд кард? хиратманд дар посух гуфт: ҳеҷ коре набояд кард. одамон ҳайрон шуданду аз хиратманд пурсиданд: ин чӣ гуна мешавад? агар чунин аст, пас чаро фарзандони шумо ин қадар оқилу доно ва дорои хислат ва рафтори накӯ мебошанд? хиратманд ханда карду дар посух гуфт: ман дар тарбияи фарзандони худ кӯшиш намекунам. ман худамро тарбия мекунам ва фарзандонам амалҳои неку созгори маро дида аз ман ибрат мегиранд. албатта мо бояд дар ҳама маврид барои хурдсолон ва ё фарзандон худамон намуна бошем, чунки фарзандон он амалу рафторе ки мо анҷом медиҳем барои худ касб интихоб мекунанд, яъне онро дар амал татбиқ мекунанд. агар рафтор ва кирдори волидайн хуб бошад, фарзанд низ аз ӯ ибрат мегирад. дар ҳақиқат тамошобинони азиз, ин дуруст аст. барои ҳамин бояд калонсолон барои хурдсолон намунаи ибрат шаванд, зеро чӣ коре ки онҳо мекунанд, хурдсолон аз онҳо меомӯзанд. мо бояд ба кӯдакон аз хурдсолӣ хислатҳои неку хубро
омӯзонем ва танҳо мо метавонем барои онҳо намуна бошем. барои кӯдак мушоҳида намудани акси худ ва акси волидайн дар оина шавқовар аст. ин ҳолат барояш мисли бозӣ мешавад. волидайн бояд ҳангоми бозӣ ва шинохти ашё барои инкишофи ҳиссҳои панҷгонаи кӯдак мусоидат намояд. бигзор кӯдак ба ҳар чизе ки барояш хатаре ташкил намедиҳад ламс кунад, бӯяшро гираду садояшро шунавад. ҳамин тавр ӯ оламро аз наздик шинохта доир ба кайфияти он маълумоти бештар пайдо мекунад. дар баробари ин баъд аз шиносшавӣ ба ашё волидайн ҳатман аз кӯдак суол мекунанд ки ин чӣ асту доир ба шаклу кайфияти он чӣ назар дорад. навзод аз рӯзҳои аввали ҳаёташ барои шинохти муҳит, тариқи ламс кардан, маззаи онро чашидан, ҳар чизе таги дасташ ояд, бо завқ меомӯзад. аз ин рӯ ба дасташ зарфу бозҷаҳои пластикӣ, чӯбину матоӣ ва ғайра ашёе барои саломатиаш безарарро диҳед. ҳамчунин ҳангоми суҳбат бо ӯ бо садои нарму латиф хитоб карда ҳамроҳаш бо эътино бозӣ кунед. солҳои баъдӣ бошад ҳатман ҳамроҳи кӯдак китоб, афсонаҳои суратдорро варақ гардонида барояш муҳтавои онро бо ишораи суратҳои дахлдор бихонед ва ҷое ки лозим аст бо ҳаракатҳои дасту пои кӯдак шаклу ҳаракатҳои гуногунро тақлид намоед. лозим бошад аз панҷаҳои нозукаш дошта ҳамроҳаш чапак занед ки чунин ҳолат барои рушди равонии кӯдак таъсири мусбат мерасонад. ногуфта намонад ки нақши бозӣ ва бозича дар инкишофи эҳсосот, заковат, тахайюл, ҷисму мушакҳо, омӯзиши робитаҳои иҷтимоӣ ва пайдо кардани малакаҳои гуногун муҳим буда, аз он дида роҳи беҳтару муассиртаре барои рушди солимии кӯдак мавҷуд нест. аз ин рӯ ҳарчи бештар кӯдакро барои бозӣ кардан бо бозичаҳояш ва бахусус ҳамроҳи бародарону рафиқонаш ташвиқ намоед. бозиҳои компютериву мобилӣ кӯдакро ғайрифаъол карда, гузашта аз ин метавонад барои инкишофи солими мушакҳову устухонҳояш монеа эҷод кунад. волидайни оқилу ориф худ нағз дарк мекунанд ки бозиҳои гуногун ва ранга барои фарзандон имкони инкишоф додани малакаи таҳқиқу тадқиқ карда тавонистанро медиҳад. бахусус бозиҳое ки бинобар афсонаҳои ҳамроҳ хондааш ва баъдан кӯдак дар нақши қаҳрамон даромада онро бозӣ мекунад, ӯро нисбат ба кӯдакони аксари вақташонро дар олами рақамӣ мегузаронида закитару ҳушёртар месозад. бозӣ худ манбаи қувват аст, зеро кӯдак дар он олами хаёлиашро ҳақиқӣ гардонида метавонад. субҳ ба хайр бинандагони азиз. дар ин бахш мо ба шумо якчанд хусусият ва паҳлӯҳои шифобахшии кадуро пешниҳод менамоем. яке аз сабзавотҳое ки ба инсон қувват мебахшад ин каду мебошад. дар таркиби каду сафеда, қанд, моддаҳои пекникӣ, намакҳои минералӣ, оҳан, фосфор, калсий, витаминҳои А, Д, B6, B12 ва С мавҷуданд ки барои организми инсон лозим мебошанд. кадбонуҳои хона дар ошхонаҳояшон аз каду васеъ истифода мебаранд. кадуро бештар дар буғ мепазанд. ин имкон медиҳад ки таъсири минерал ва витаминҳои дар таркибаш буда аз байн наравад. дар баробари хӯрокҳои гуногуни болаззат истифода кардан,
ҳамзамон каду барои аксар бемориҳо низ шифобахш буда метавонад. бахусус барои пешгирии бемории саратон ва пиршавӣ кӯмак мекунад. каду сабзавоти ниҳоят шифобахш аст. аз ин рӯ дар ҳама фасли сол бояд аз фоидаҳои он истифода кард. инчунин барои бемории чашму дил фоидаовар аст. азбаски каду камғизо аст, онро барои шахсоне ки вазни зиёдатӣ доранд тавсия медиҳанд. инҳо буданд чанд маълумот вобаста ба сабзавоти каду. бахшҳои дигари барномаи субҳгоҳии сафои саҳар идома дорад. оё медонед ки ҳар рӯз давоми 30 дақиқа сайру гашт кардан дар ҳавои тоза ва наздик будан бо табиат метавонад ҳолати равонии моро хуб гардонад ва масъулияти моро қавӣ нигоҳ дорад? бале, далели дигар ин аст ки дар садои мусиқӣ гулҳо ва ё растаниҳо зудтар инкишоф меёбанд. тамошобинони азиз, далелҳои ҷолиб ва шавқовар дар ҷаҳон хеле зиёд ҳастанд. ҳатто бо шунидани баъзе аз онҳо мо метавонем ба ҳайрат афтем, ки чӣ тавр метавонанд гулҳо ба мисли инсон буда мо метавонем инро ба инсон баробар кунем, зеро вақте ки одам мусиқӣ гӯш мекунад, таби ӯ хуштар мешавад. ҳамчунин мо фаҳмидем ки ба гулҳо низ ин таъсир мерасонад. яъне мо фаҳмидем ки гулҳо низ бо шунидани мусиқӣ зудтар инкишоф меёбанд. хуб, бинандагони гиромӣ, саҳифаи навбатии барномаи субҳгоҳии сафои саҳар, яъне далелҳои ҷолибро бо ҳам мебинем. субҳ бахайр бинандагони азиз. имрӯз мо тасмим гирифтем ки шуморо бо якчанд маълумотҳои ҷолибу рангоранг ошно созем. оё медонед, сӯзанакҳо тезсуръаттарин ҳашарот ба шумор мераванд? баъзе аз таҷрибаҳо муайян карданд, ки сагҳо бештар навъи мусиқии классикиро дӯст медоранд. таҳқиқотҳо нишон медиҳанд, ки агар одам 3 рӯзи тамом умуман рӯшноиро набинад, метавонад барои ҳамеша биноии худро аз даст диҳад. хеле аҷоиб ба назар мерасад, аммо дар тирамоҳ майнаи сари санҷобҳо ба андозаи калон мешавад. ин ба санҷобҳо кӯмак мерасонад, ки онҳо ҷои пинҳон намудаи чормағзҳои худро фаромӯш накунанд. баъд аз гузаронидани якчанд таҷрибаҳо, табибон муайян карданд, ки истеъмоли аз ҳад зиёди қаҳва ба дандонҳои одам зарари ҷиддӣ мерасонад. оё медонед, дар тӯли таърих дар Антарктида ҳамагӣ 11 одам ба дунё омадааст? дӯстони азиз, инҳо буданд якчанд далелҳои ғайриоддие, ки тӯли ин лаҳзаҳо пешкаши шумо намудем. бахшҳои дигари барномаи сафои саҳар идома доранд. бо мо буданро фаромӯш насозед. тоҷикистон кишвари кӯҳҳои сарбасамо, обҳои мусаффо, сарзамини офтобӣ, зодгоҳи абармардони таърих, маркази фарҳангҳо, санъати воло ва баргузории чорабиниҳои сатҳи баланд. кишварест афсонавӣ дар домони кӯҳҳои устувор ва табиати нотакрори диданӣ, бо мардуми бофарҳанг, ҳунарманд ва қавӣ. мо ифтихор аз он дорем, ки дар ин сарзамини нозанин зиндагӣ ва кору фаъолият мекунем. дар ҳақиқат, тамошобинони азиз, кишвари мо бо табиат ва зебогии худ диққати ҳазорон нафарро ҷалб мекунад ва ҳамасола сайёҳони зиёде аз тамоми гӯшаю канори олам барои дидани мавзеъҳои зебои кишвари мо меоянд. хуб, бинандагони гиромӣ, дар саҳифаи навбатии барнома вобаста ба яке аз мавзеъҳои зебои Тоҷикистон маълумот мегирем.
сайёҳӣ дар ҷаҳони муосир яке аз соҳаҳои муҳиму сердаромад ба ҳисоб рафта, барои баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум, ғанӣ гардидани буҷети давлат, рушди иқтисодиёт ва ба ҷойи корӣ таъмин кардани аҳолии қобили меҳнат нақши бузург дорад. аз ин рӯ ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соҳаи сайёҳиро яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иқтисодии кишвар эълон намудааст. имкониятҳои ноҳияи Балҷувон дар самти рушди сайёҳӣ хеле зиёданд. махсусан мавзеъҳои Сарихосор, қалъаи Мир, мақбараи Шоҳ Неъматуллоҳи Валӣ, шаршараи Сарихосор ҳамчун ёдгориҳои беназири табиӣ ва даҳҳо ёдгориҳои дигари таърихиву фарҳангӣ таваҷҷӯҳи сайёҳони дохиливу хориҷиро ба худ ҷалб мекунад. бо анҷоми корҳои сохтмонию барқарорсозӣ ва бунёди инфрасохтори сайёҳӣ симои ноҳияи Балҷувон куллан тағйир ёфта, пешравиҳо дар ҳамаи соҳаҳо ба назар мерасанд. ноҳия дар мавқеи хуби ҷуғрофӣ ҷойгир буда, дар ҳама фаслҳои сол иқлими салқину мӯътадил дорад. шаршараи Сарихосор ки воқеъ дар ноҳияи Балҷувон аст, аз ҳама зеботарин шаршараи Тоҷикистон ба шумор меравад. ин шаршара аз фаввораҳои оби мусаффо дар баландии 2010 метр аз сатҳи баҳр дар кӯҳҳои ҳамешасабзи кишвар табиати ин минтақаро зебогии дигар бахшидааст. баландии ин шаршара то 57 метрро ташкил дода, масофа аз пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе то шаршараи Сарихосор 199 километрро ташкил медиҳад. ба тамошои ин шаршараи зебо меҳмонону сайёҳон бештар дар фасли тобистон мераванд, чунки дар дигар мавсимҳо роҳҳои душворгузар ки аз байни дарёву ноҳамвориҳо мегузарад, душвориҳоро ба бор меорад. инчунин ҳавои ин ҷо салқин ва хунук мешавад. ҳамасола аз ин мавзеи нотакрори ватан ҳазорон меҳмону сайёҳони дохилию хориҷӣ дидан мекунанд. طبق تحقیقات‌ها
дар замони мо инсон аз 1500 намуди растаниҳо вобастагӣ дорад. яъне растаниҳо дар ҳаёти инсон нақши бисёр ҳам муҳимро мебозанд. мо растаниҳоро на фақат истеъмол мекунем, балки онҳоро дар соҳаҳои гуногун истифода мебарем. бале беназир, ин дуруст аст ва бояд ногуфта намонад ки саҳми растаниҳо дар нигоҳдошти мувозинати экологӣ ва таъмини оксигени сайёра хеле назаррас мебошад. бинандагони гиромӣ, мақсад аз гуфтаҳои мо ва маълумот додан дар бораи олами растаниҳо ин пешниҳоди саҳифаи навбатии барномаи мо, яъне парвариши растаниҳо мебошад. агар шумо дӯстдори парвариш кардани намудҳои гуногуни растаниҳо ҳастед, пас ин саҳифаи барномаро аз аввал то охир пайгир бошед, зеро дар он шакли дуруст парвариш кардани намудҳои гуногуни растаниҳо нишон дода мешавад.
дар замони мо диққат ба илмҳои дақиқ бештар шуда истоданд ва дар ҷумҳурии мо ҳатто хурдсолон кӯшиш мекунанд ки аз хурдсолӣ ин фанҳоро аз худ кунанд ва бо машғул шудан бо ҳар гуна бозиҳои мантиқӣ ва математикӣ хурдсолон метавонанд зеҳни худро қавӣ гардонанд ва дониши худро комилтар созанд. бале маҳз ҳаминро ба назар гирифта мо дар барнома саҳифаеро ҷой додем бо номи санҷиши зеҳнӣ ки тавассути расмҳо шумо метавонед аз то кадом андоза мустаҳкам будани зеҳни худ огаҳӣ пайдо намоед. биёед бо ҳам ин саҳифаи барномаро тамошо мекунем ва зеҳни худро месанҷем. марҳамат. салом бинандагони азиз, имрӯз мо боз тестеро анҷом медиҳем ки дар чӣ сатҳ қарор доштани хотираи чашмии шуморо муайян мекунад. ба тасвирҳои дар экран буда бо диққат нигаред ва ба саволҳои пешниҳодшуда посух диҳед. акнун биёед оғоз мекунем. таваҷҷӯҳ мекунем ба расми якум. дар тасвири зерин кадом навъи мевагӣ вуҷуд надорад? банан ё ин ки себ? ҷавоби дуруст себ. мегузарем ба тасвири навбатӣ. оё дар хотир доред ки мӯйҳои ин мард чӣ ранг доранд? сиёҳ ё мала? ҷавоби дуруст мала. бо диққат ба тасвири дигар менигарем. оё дар ин расм чеҳраи духтар ҳайрон аст ё хавотир? ҷавоби дуруст чеҳраи духтар дар расм ҳайрон аст. таваҷҷӯҳ мекунем ба тасвири дигар. оё ранги яхмоси дар расм буда чӣ гуна аст? сафед ё кабуд? ҷавоби дуруст сафед. ин лаҳза мегузарем ба тасвири охирони ин бахшамон. оё шумо дар хотир доред ки чӣ дар расми зерин вуҷуд надорад? паргор ё ин ки ҷадвал? ҷавоби дуруст дар расми зерин паргор вуҷуд надорад. дӯстони азиз, дар ин ҷо бахши навбатии барномаи мо ба анҷом мерасад. дигар бахшҳои барномаи мо идома доранд. бо мо буданро фаромӯш насозед. тамошобинони азиз, ин идомаи барномаи субҳгоҳи сафои саҳар аст. умедворам таби хуш дошта бошед, зеро ҳадафи асосии мо ин болида ва хуш сохтани таби шумо мебошад. бале бинандагони гиромӣ, равоншиносон низ муайян карданд ки агар инсон таби хушу болида дошта бошад, барои анҷом додани корҳо бисёртар муваффақ мешавад. яъне агар мо аз субҳ бо таби хушу болида ба анҷом додани корҳои худ машғул шавем, метавонем ки дар давоми рӯз ҳамаи нақшаҳои худро ба хубӣ анҷом диҳем. тамошобинони азиз, ҳоло бошад ба шумо як саҳнаи ҳаҷвӣ пешниҳод мегардад, то ки таби шумо боз ҳам хуштар шавад. سپای خوش روی ها میتوانم رفت هیچ کس نیست تو درمته یک توکی میگیرید یک توکی تو توکی میگیرید آینش بیا رفتیم بیشتر
بچه یه لحظه ایستید یه لحظه حاضر استید دست افتاده از گوشهایم مکشه راست با مکتب میبرم. نه به مکتب نه راست به خونه میبرد قدم فهمت رسو میشویم تو گفتی تو سه میدوزده. السلام علیکم و علیکم السلام علیکم شما بچه ها خطا کردید ببخشید جای عذر نه گپ در سر این که سیب های گرفتگی شما تروشن انا از این سیب ها گیرید هم با مزه و هم آبکی نوش جان کنه тамошобинони азиз бо тамошои чанд бахш аз барнома ва бо гузашти лаҳзаҳо расидем ба фарҷоми барномаи субҳгоҳии сафои саҳар. умедворем ки бахшҳои имрӯза ба шумо писанд омаданд. бале бинандагони гиромӣ инҷо барномаи навбатии субҳгоҳии сафои саҳар ба анҷом мерасад ва ёдрас мешавем ки барномаи имрӯзаро мо аз боғи телевизиони Баҳористон манзури шумо гардонидем. ба ҳамаи шумо мо тансиятӣ хонаи обод комёбӣ таманну дорем. ҳамеша ба оянда нигоҳи нек дошта бошед, зеро танҳо некбин будан метавонад моро муваффақ гардонад. ҳамеша комёбу сарбаланд бошед. то субҳи дигар хайр.